салом ба ҳамаёне ки манро ин лаҳзаҳо тамошо доранд. ин дарс дар бораи тарзи кор бо абсолютнии чекӣ ва тарзи табдил додани як асъор ба асъори дигарро ба шумо меомӯзонам. айни ҳол ман як намунаи тайёре дорам ки дар ин намуна рӯйхати мошинҳо, яъне тамғаи мошинҳо ва арзиши онҳо дар ин ҷо ҷо шудааст. вазифаи мо аз он иборат аст ки мо бояд муайян кунем арзиши ин мошин бо асъори миллии мо, яъне сомонӣ чӣ қадар мешавад. дар ин ҷо цени, яъне нархҳо гузошта шудааст, лекин аниқ нест. мо намедонем ин арзишаш бо доллар аст, бо евро аст. яке аз қисмҳои муҳим дар Excel ин муайян кардан, яъне ҳамон асъор кадом асъор аст. рақами холӣ ин ифода намекунад ки чанд ҳазор аст. 500 бидуни ин ададҳо, яъне бидуни нолу дирҳаму дигар ин ифодагари аниқи он нест. хоб мегзарем ба қисми асосӣ, яъне чӣ гуна мо дар ин ҷо асъорро илова кунем. метавонем яки чека ё ин ки ҳамаи чекаро интихоб кунем. пас аз он аз вкладкаи главная гурӯҳи число пахш мекунем ба ҳамин аломат. хоб пас аз пахш намудан интихоб мекунем банди другие финансовые форматы. аз ин ҷо даромада мо интихоб мекунем денежные ва айни ҳол ба мо лозим мешавад асъори Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро дарёфт кардан ва ҷустуҷӯ мекунем английски США, яъне аломати доллар. окей, яке аз катакчаҳои мо аллакай бо асъори доллар намуддор шуд. барои он ки дигар катакчаҳо низ асъори долларро гирад, интихоб мекунем онро ва тугмаи формат пабрасоро пахш намуда нишонаи муш чунин намудро мегирад ва интихоб мекунем ячейкаҳои боқимонда. як қисми масъала ҳал шуд. дар ин қисмат асъори доллар бо асъори тоҷикӣ ифода ёфта ё ин ки конвертатсия шуда ва мо лозим мешавад айнан ҳамин амалҳоро иҷро кунем ва денежни дарёфт карда асъори тоҷикиро метавон бо ду роҳ ифода кард: сомонӣ ё ин ки TGS. ва беҳтараш интихоб мекунем TGS дар шакли байналмилалӣ. окей, ки дар натиҷа чунин шаклро дар худ зам кард. вазифаи мо аз он иборат аст ки мо бояд муайян кунем ки $11000 чанд сомонӣ мешавад. формула гузорӣ мекунем. аломати баробарро мегузорем, яъне дили хоб формула дар Excel шурӯъ мешавад аз аломати баробар. интихоб мекунем сутуне ки арзиш дорад, яъне нархномаи якумро ва зарб мезанем онро бо асъори доллар. пас он энтерро пахш мекунем ки дар натиҷа ҳисоб кард. ҳамин амалро айнан боз такрор мекунем, яъне дар ин ҷо мо метиҳем TGS, яъне амале ки такрор кардем каме беш ҳамонро такрор мекунем. хоб TGS нигоҳ кунем. айни ҳол ҳисоб кард $11000 ин дар натиҷа ташкил медиҳад 124000 сомону 300 сомониро. чӣ бояд кард ки то ин ки боқимондаам ҳамин корро иҷро кунад, яъне боқимонда қисми ҳаминам ҳисоб шавад. хоб ҳангоми кашфолат додан ҳеҷ чиз ҳисоб нашуд. сабаб дар чи аст? дар ин ҷо ҳар як ячейка дар асоси ин формула ки дар ин ҷо мебинед шумо относительные ячейки доранд, яъне относительные ссилки мегӯянд. ин маъноро дорад ки ҳангоми ҳисобкитоб ҳар он чизе ки дар поёни ин аст ҳамонро байнобайт мегӯяд. фарз кардем агар дар қисми поёни ин ман ягон ададро илова кунам, вай автоматик ҳисоб мекунад. барои ҳамин мо бояд тарзе кунем ки ҳамаи ҳамин катакчаҳо ба ҳамин ячейка муроҷиат кунад, яъне ба ҳамин катакча. мо интихоб мекунем якум катакчаро ва пахш мекунем ба сатри формулавӣ. дар сатри формулавӣ мо интихоб мекунем ячейкае ки ҳамаи ҳаминҳо бояд ба ҳам муроҷиат кунанд. ин ячейкаи мо K6 мебошад. интихоб мекунем K6-ро ва пас аз интихоб намудани K6 ба мо лозим мешавад аз клавиатура тугмаи F4-ро пахш кунем. шумо метавонед дастнавис аломати долларро гузоред, лекин ин аломати доллар маънои онро надорад ки ин танҳо барои курси доллар аст. ин аломат ҳамин яке аз қисмҳои функсия аст ки ячейкаи шуморо абсолют мекунад, яъне ҳамаи ҳамин ячейкаҳоро вазифадор мекунанд ки барои иҷро шудани ҳамон амал муроҷиат кунанд ба ана ҳамин катакча.
пас он энтерро пахш мекунем. хуб дар натиҷа ҳеҷ чиз рух надод ва ҳамон амале ки пеш такрор кардем як бор дигар иҷро мекунем ва чӣ хеле ки мебинед ҳамаи онҳо муроҷиат кардан ба ин. аз формула метавонед назар кунед, яъне G12 гуфта ана катакчаи мо, яъне дар формула муроҷиат мекунад ба ин. ҳамин тариқ шумо ин дарс ёд гирифтед тарзи муроҷиат кардан якчанд катакча ба як катакча ва тарзи конвертатсия, ин ки табдил додани як асъор ба асъори дигарро омӯзондем. ташаккур ба диққататон. саволҳо бошад дар комментария нависед.